Ҷамоаи восеъ ҳамчун яке аз минтақаҳои пешсафи вилояти Хатлон на танҳо дар соҳаи кишоварзӣ, балки дар рушди варзиш низ мавқеи шоиста дорад. Инфраструктураи варзишӣ сол аз сол беҳтар гардида, ҷавонони ноҳия дар риштаҳои гуногуни варзишӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил мегарданд. маҳз бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли гузашта дар ин ноҳия маҷмӯаи варзиш ва маркази хизматрасонӣ ба номи Лолахон Қаҳоров ба истифода дода шуд, ки барои гузаронидани чунин чорабиниҳои варзишӣ ва машқу тамрин хело мусоид аст. солҳои охир таваҷҷӯҳи ҷавонон ба риштаи гӯштингирӣ бештар гардида, шумораи мактабҳо ва марказҳои омодасозии варзишӣ низ афзоиш ёфтааст. таъсири чунин муҳит бошад, ки дар ин гӯшаи Тоҷикистон паҳлавонони соҳибистеъдод бештару зиёд гардида, шарафу номи кишвари азизи моро дар сатҳи байналмилалӣ имрӯзҳо боло мебаранд. дар ин толори барҳаво албатта ки дар назар аст тӯли 2 рӯз мусобиқа ба хотири гиромидошти устоди варзиши иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ Лолахон Қаҳоров албатта баргузор шавад ва мо тӯли ин 2 рӯз мусобиқаро барои шумо пешниҳод мекунем. аз ҷолибтарин нуктаҳои ин мусобиқа барои шумо хоҳем гуфт. моро пайгир бошед. яке аз паҳлӯҳои муҳим ин адолатона ва холисона ҳакамӣ намудани нерӯсанҷиҳо маҳсуб мешавад, ки бояд ҳар як довар ҳолатҳои ба амал омадаро дар рафти рақобат назорат барад ва қувваозмоиро холисона баҳогузорӣ намояд. як рӯз пеш аз баргузории мусобиқа ба хотири ҷалби доварони ҷавони соҳибистеъдоду соҳибзавқ аз ҷониби Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон як семинари омӯзишии назариявӣ ва амалӣ рӯи даст гирифта шуд. идомаи семинари омӯзишии доварони ҷавон, албатта ки инҷо бо роҳбарии доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, ки албатта таҷрибаи кофӣ доранд дар чунин мусобиқаҳо, хуб гузашта истодааст ва албатта барои он довароне ки ба ин семинар ҷалб гардиданд метавонад ки ин чиз мусоидат намояд. семинари омӯзиши доварон гузарондем, ки дар он зиёда аз 20 нафар омӯзандаи курси доварӣ иштирок карданд ва хеле ки ба ҳамагон маълум аст, мо чизе ки аз худ доштем ва аз таҷрибаҳо доштем, ба ин нафарон ба таҷрибаомӯзо омӯхтем ва ҳоло бошад дар ҳолати ҷамъбаст қарор дорем ва маълум мекунем ки кадом нафарҳо рохат барои довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ гирифтанро доранд. мо тасмим гирифтем Федератсияи гӯштингирӣ, ки дар тамоми шаҳру ноҳияҳо, на балки ноҳияи восеъ, дар тамоми ҷумҳурӣ, вилояти Хатлон бошад, вилояти Бадахшон, минтақаи Рашт бошад, вилояти Суғд бошад, дар куҷое ки набошад, мо ин курсро метавонем бо сарбаландӣ рафта гузаронем ва доварои ҷавон дар ҳамон минтақаҳо омода созем. албатта ки ҳастанд нафарони дар байни онҳо ки истеъдод доранд, хоҳиш доранд, завқ доранд, малака доранд. 8 нафар ёфтем ва ҳозир камтар бо онҳо суҳбат мекунем. як камбудие ҳастанд, дар онҳо мебинем, онҳоро то фардо бартараф мекунем ва фардо танҳо ба кунҷҳо мешинонем. довари кунҷӣ мешинанд, на довари болои гилем, чунки барои довари болои гилем баромадан таҷрибашон камтар аст.
дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоизаи устоди иттиҳоди ҷамоҳирии шӯравӣ Лолахон Қаҳоров миёни наврасони солҳои таваллудашон 2012 ва 2013 наздики 130 паҳлавон аз дастаҳои Хатлон, Душанбе, Бадахшон, Рашт, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ барои натиҷаҳои арзанда байни ҳам қуввозмоӣ карданд. чун анъана ин чорабинӣ ҳам 4 марҳиларо дар бар дошт. Сараввал кушодашавии мусобиқа, рақобатҳои муқаддамотӣ ва баъди анҷоми марҳилаҳои мазкур сабқатҳои ниҳоӣ ва дар охир ҷоизасупорӣ барпо гардид. дар маросими кушодашавии раиси ноҳияи восе намояндагони федератсияи гӯштингирӣ, варзишгарони шинохта, устодону собиқадорони варзиши кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни баромади хеш раиси ноҳияи восе Шарифзода Ҷамшед аз дастоварди варзишгарони кишвар дар замони соҳибистиқлолии кишвар ёдрас шуда чунин мусобиқаҳоро саривақтӣ хонд. инчунин таъкид намуд ки минбаъд ҳар сол ин мусобиқа дар ин ноҳия баргузор хоҳад шуд, чунки мисли дигар минтақаҳои кишвар наврасони ин ноҳия низ ба риштаи гӯштингирӣ майлу завқи зиёд доранд ва шароити арзанда низ фароҳам гардидааст. пеш аз ин мусобиқа сафарбар кардани дастаҳо аз тамоми шаҳри ноҳияҳо марҳилаи интихобӣ гузашта, баъдан беҳтаринҳоро ба ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ сафарбар намуданд ва дар ин ҷо дида мешид ки аз тамоми шаҳру ноҳияҳо чи вилояти мухтори Кӯҳистони Суғду, Хатлону ҳама аз ҷо буд ва беҳтаринҳо дар ин ҷо рақобатҳои хуб нишон дода ва дар вазнои худ беҳтаринҳо чемпион шуданд. Мақсад аз баргузории ин гуна мусобиқаҳо дарёфти чеҳраҳои нав ва муайян кардани дастаи мунтахаби наврасони кишвар мебошад. дар ин ҷо мусобиқа байни наврасони хурд баргузор гардид. ин бори аввал аст. дар назар аст ки дар моҳҳои сентябр, октябр шояд ки ягон мусобиқаи байналмилалӣ бошад. ҳамчунин дар ифтитоҳи чорабинӣ як қатор мураббиёни кишвар ки дар ин ҷода саҳми бузургу арзанда доранд қадрдонӣ гардиданд. дар охир бошад раиси ноҳияи восе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоизаи устоди иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ Лолахон Қаҳоровро расман кушода эълон намуданд. нерӯсанҷиҳо аз рӯи 13 вазн, 10 вазн миёни писарон ва 3 вазн миёни духтарон сурат гирифт. аз ҳама зиёд шумораи гӯштингирон дар вазнҳои 56 ва 65 килограмм буд ки мо рақобатҳои бисёр шадидро шоҳид гардидем. аз сабаби зиёд будани нерӯсанҷиҳо мо бештар кӯшиш кардем ки паҳлавононе ки то даври нимниҳоӣ ва ниҳоӣ роҳ пайдо карданд бештар дар бораашон бигӯем. дар ин мусобиқа ҷоизапулӣ барои мақоми якум дар ҳаҷми 3000 сомонӣ, ҷои дуюм 2000 сомонӣ ва мақоми сеюм 1500 сомонӣ ҷудо гардида буд ки чунин мукофотҳо рӯҳия ва ангезаи паҳлавононро ба маротиб боло мебурд. баъд аз ҷаҳонӣ шудани гӯштини миллӣ масъулияти федератсияи гӯштингирӣ куллан тағйир ёфт, чунки мо пешвақт фақат дар даврешоно мукофотпулӣ байни паҳлавонон медонем. айни замон бошад дар наврасон дида мешавад ки байни ҳар як ғолибу ҷоизадор мукофотпулӣ аз ҷониби соҳибкорони ҳамин мусобиқа тақдим карда шуд. дар рӯзи аввал паҳлавонон аз рӯи 5 вазн нерӯсанҷиҳоро пушти сар карданд ки гӯштингирон барои рохат гирифтан ба даврҳои ниҳоӣ талошҳои зиёдро ба харҷ доданд ва мо маҳз шоҳиди ин будем ки варзишгарон то ба охир муборизаро идома мебахшиданд. дастаҳои мукаммал бо як омодагии хуб аз ҳама минтақаҳои кишвар ба ин чорабинии муҳим ҷалб ва сафарбар гардиданд ки ин чиз шукӯҳу шаҳомат ва сатҳи рақобатпазириро ба маротиб боло мебурд.
аз рӯи тахвин мо медонистем ки дар ҳамин ноҳияи восе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни наврасони солҳои таваллуди 2012-2013 барои дарёфти ҷоми устод Лолахон Қаҳоров мегузашт. мо тӯли як моҳ якним моҳ пеш аз ин барои мусобиқа тайёрӣ дида будем ва тайёрии мо нағз буд. Аз ин мусобиқа 7 медал ба даст овардем. ҳамин тавр мо дар идома рақобатҳои даври нимниҳоӣ ва ниҳоиро тамошо кардем. мусаллам аст ки ҳар варзишгаре ки то ба ин марҳила меояд ба таври тасодуфӣ роҳ пайдо накардааст. ҳама он талошу заҳматҳо ва таҷрибаи андохтаи шабонарӯзӣ дар якҷоягӣ онҳоро то ба ин зинаҳо роҳашонро ҳамвор намудааст. тибқи тартиб он гӯштингироне ки дар даври нимниҳоӣ ноком мешаванд мустақиман нишонҳои биринҷиро соҳиб мегарданд. се варзишгар ба ноҳияи восе ва ба чемпионати ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ омадем ва як шогирдмон ҷои якумро гирифт ва аз ин миннатдории худро ба ташкилкунандаи мусобиқа мефармоем ки беҳтарин мусобиқа буд ва боз дар оянда ҳам мусобиқа шуда бачаҳо омада иштирок кунанд. беҳтарин варзишгароро сафарбар кардем ва варзишгарои мо тавонистанд 3 медали тилло ва бининҷӣ ва нуқраро соҳиб шаванд. имрӯз варзишгарон беҳад хуб баромад карда дар сатҳи байналмилалӣ мо боварӣ дорем ки ҳамин гуна парчами тоҷикистонро баланд мебардоранд. имрӯз варзишгарони мо дар вазнҳои 56 кило 60-65 кило баромади хеле хуб нишон дода ва сазовори ҷойҳои намоён шуданд. аввалин рақобат дар даври ниҳоии зери вазни то 32 килограмм байни писарон сурат гирифт ки ин нерӯсанҷӣ миёни Самияллоҳ Одинаев аз дастаи Хатлон-2 ва Муҳаммад Анваров намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бисёр пуршиддат ва ҷолиб пушти сар гардид. ҳарчанд мо дар ин нерӯсанҷӣ имтиёзи ҳалолро надидем, аммо Муҳаммад Анваров аз ҳалоки дарона тавонист имтиёзи паҳлӯро соҳиб гардаду пешсафиро ба даст орад. дар идомаи сабқат Самияллоҳ фишорро бештар сохт ва тавонист як маротиба имтиёзи баданро ба даст орад. паҳлавони бо яктаки сабз дар идома назоратро ба даст гирифту натиҷаи беҳтари худро то ба охир ҳифз кард. ҳамин тавр Муҳаммад Анваров соҳиби нишони тилло ва мақомҳои сеюмро бошад. Юсуф Раҳимов ва Муҳаммад Солеҳ Давлатов соҳиб гардиданд. аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ноҳияи восе мусобиқаи гӯштингирӣ омадем ва ман дар ин мусобиқа бо 4 ҳарифи худ дар ин ҷои аввал гирифтам. ман мехоҳам дар оянда берун аз давлат парчамбардори Тоҷикистон шавам. рақобати ҷолиби дигаре вазни 36 килограмм бо иштироки Абубакр Сафаров аз дастаи Душанбе-2 ва Узайр Салоҳов вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сурат гирифт. аз оғоз маълум мегашт ки қуввозмоии паҳлавонони Наврас баробар мебошад, чунки то анҷоми вақти асосӣ ягон имтиёзро аз ҳарду ҷониб шоҳид нагардидем. ҳамин тавр паҳлавони бо яктаки сафед бо як амалкарди имтиёзовари бадан дар охири вақти иловагии вохӯрӣ дастболо гардиду медали заринро ба гардан овехт. ду зинаи сеюмро бошад Билол Нишонов бо Шоҳаншоҳ Мирзоев ба даст оварданд. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ба 4 ҳарифи худ ғолиб омадам ва соҳиби медали тилло гаштам ва дар оянда мехоҳам ки парчами давлати худро баланд бардорам. дар вазни то 40 килограмм миёни писарон муддаи асосӣ барои унвони чемпионӣ ин Ҳасан Аҳтамов ба ҳисоб мерафт. барои ба финал роҳ пайдо кардан чандин ҳарифҳои сарсахти худро аз сари роҳ берун сохт, аммо ин маротиба дар даври ниҳоӣ дар муқобилаш Ҳусейн Аҳтамов бародари худаш қарор гирифт. мо як нерӯсанҷии бисёр ҷолиби диданиро байни бародарон тамошо кардем. дар лаҳзаҳои аввали нерӯсанҷӣ Ҳусейн аз ин партофти худ бо ҳусули ҳалоки дарона соҳиби имтиёзи паҳлӯ шуд ва пешсафиро ба даст овард. дар идома як маротиба ба Ҳасан муяссар шуд ки имтиёзи баданро соҳиб шавад. баъди чанд лаҳза гузаштан аз ин ҳолат паҳлавони бо яктаки сабз
тавонист дар вақти асосӣ ба ин қуввозмоӣ нуқтаи охирро гузорад. ҳамин тавр ҳасан аҳтамов мақоми дуюм ва медали нуқраро ба гардан овехт. ду нишони биринҷиро бошад Абдулло Бегов ва Исматулло Воҳидов ба даст оварданд. من سه رقیب خود را شکست داده با فینال با برادر خودم احتام حسن غلدم و احتام حسن را شکست داده سزاوار جای اول گشتم. من میخواهم که بیرون از تاجیکستان و بیرق تاجیکستان را بلند بردارم. нерӯсанҷӣ миёни намояндаи хатлон 1 Абдулло Мирзоализода ва намояндаи шаҳр ноҳияҳои тобеи марказ Шаҳром Назаров дар вазни то 44 килограмм то анҷоми вақти асосӣ идома кард. тақдири рақобатро маҳз як имтиёзи паҳлӯи ба дастовардаи Абдулло Мирзоализода ҳаллу фасл кард. аз ин фурсати пайдошуда паҳлавони бо яктаки сабз истифодаи дуруст бурду нишони тиллоро ба гардан овехт ва соҳиби маблағ дар ҳаҷми 3000 сомонӣ гардид. дар ин вазн бошад мақомҳои сеюмро Аёб Бухонов ва Муҳаммад Саидов ба даст оварданд. شهرام از دسته شهرنامه‌های توبه مرکز برنده مدال نقره و عبدالله میرزاعلیزاده از دسته خطلانیت از نویه خراسان به نویه واسه اومدم و من در این مسابقه سه حریف خود رو مغلوب کرده سزاوار جای اول گشتم و من در آینده میخواهم که مثل تیمور رحیموف، امولی نورعلی و مسعود احمدزاده پرچمبرداری ملت و دولتمون گردم و در مسابقه های بیرون از کشور سزاوار جای اول گردم. чӣ тавре болотар ишора карда будем ба ин мусобиқа якчанд довари ҷавон баъди гузаштан аз семинари омӯзишӣ ҷалб гардиданд ки корашон дар ҳар ду рӯзи рақобатҳо хуб буд. ҳарчанд ки системаи вар дар ҳама мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъол аст, аммо кори доварон низ бояд ки боз ҳам ба сатҳи баландтар бардошта шавад. пеш аз тамоми мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ чӣ байналмилалӣ бошад, федератсияи гӯштингирӣ пеш аз он курсҳои бозомӯзӣ доварӣ ташкил мекунад, баъдан беҳтаринҳоро ба мусобиқаҳо сафар мекунад. аз ин ҷо дидам баромадем ки курсҳои бозомӯзӣ дар ин ҷо баргузор гардиду беҳтаринҳоро дар ин мусобиқа ҷудо намуда дар ин ҷо доварии хуб намуданд. сабқати вазни то 52 килограмм миёни Муҳаммад Абдуалимов ва Анас Фарҳодов бисёр тамошобоб сипара гардид. пеш аз роҳ ёфтан ба финал паҳлавонони наврас дар муқобили чорнафарӣ дастболо гардида буданд. ин лаҳзаҳо барои ҳар ду гӯштингир бисёр мушкил сипарӣ шуд, чунки аз лиҳози ҷисмонӣ паҳлавонон нерӯи зиёдро сарф намуданд. дар охир Муҳаммад Абдуалимов маълум кард ки назар ба ҳариф бартарӣ дорад, чун дар ду ҳолат ӯ тавонист имтиёзҳои паҳлӯро соҳиб шаваду пеш аз муҳлат соҳиби нишони тилло ва маблағ дар ҳаҷми 3000 сомонӣ гардад. медалҳои биринҷиро бошад Анас Салоҳов бо Суҳайл Гулзода ба гардан овехтанд. امروز در ناحیه وسع گوشین ملی برگزار گردید که من در وزن 52 کیلوگرم هنرنمایی کرده با 4 حریف خود غالب شده سزاوار جای اول گشتم. من پیش از اینجا اومدن مقصد خود را گذاشته بودم که من باید در این مسابقه رفته سزاوار جای اول گردم. финали вазни то 60 килограмм ки ҷуфти Сулаймон Латипов ва Ҷаҳонбек Файзлозодаро ташкил медод, на чандон ҷолиби диданӣ идома ёфт. қуввозмои паҳлавонон то охири вақти асосӣ давом кард ва тақдири нерӯсанҷиро ҳамагӣ як имтиёзи бадане ки паҳлавони бо яктаки сабз ба даст овард ҳаллу фасл кард. ду мақоми сеюмро бошад Юсуф Абдуллохонов ва Заробиддин Ҳакимов соҳиб гардиданд.
رقیبان خیلی پرخواه بودن و من با 4 حریف خود غالب آمده سزاوار جای یکم گشتم. مشق‌ها با همراهی استادم بابا کلان فیروز خیلی در سطح عالی می‌گذرد و من در آینده می‌خواهم که چمپیون جهان شوم به مثل امامعلی نورعلی. ششمین بار می‌شود که در مسابقه‌های جمهوری غالب می‌برایم و کوشش می‌کنم که باز هم در چمپیونات‌ها جای‌های اول را گیرم. رقابت نهایی وزن تا 65 کیلوگرم میان دو پهلوان نورس و امیدبخش سیاد سمیف و عبدالرحمن صابیرов تا دقیقه‌های آخر وقت اساسی ادامه کرد. سرول پهلوان با یک تک سفید یک امتیاز بدن را صاحب گردید و پیش‌صفی را به دست گرفت. هرچند در ادامه رقابت حریف کوشش‌های زیادی را بهر جبران امتیازی از دست رفته خود انجام داد، اما با این مقصدش مشرف نشد. بالاخره 40 ثانیه ماندن تا انجام وقت اساسی. از این امکانیت سر وقتی خود سیاد توانست که حریف را با امتیاز حلال شکست دهد و مقام اول را صاحب گردد. دو نشان برنجی را باشد احمدجان مقیمов و سلمان تغیمرادov به گردن آویختند. مسابقه کشادی جمهوری آید به گوشتنگیری بخشیده به جام لالخان قهارov اشتراک کرده در وزن 65 کیلوگرم جای اول را اشغال نمودم. مینداری خود را به تشکیلاتچی مسابقه میرسانم که همه خیلی مسابقه را برای ما جوانان پیشنهاد کرده است. بعد از انجام رقابت‌ها در روز دوم هم ما شاهد گشتیم که البته نورسان کشور در حال رشد هستند و البته برای کار آنها در این زمینه میتواند چنین مسابقه‌ها کارشان را باز هم بهتر و خوب تقویت بخشد. البته اینجا برنامه ما هم به انجام میرسد با امید پیروزی‌های نورسان خود. تا برنامه‌های بعدی خیر.